салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. манзилатон номеротон? манзилам бозори Само, рӯбарӯи заправкаи Нуроил. 904 45 37 73. Инстаграми мо мақсад Elysium Tajik. мақсад сайти Elysium аст. метавонед бале ака. раҳмат, салом ака. хоб, саломат. салом алайкум ака. ана абоётон нархш чӣ хеле я маълумот медодед? абои расиян 10 метран 10 квадрата мегиранд. абои 3D однотонни. мақсад инош ҳам абои Россия 10 метран 10 метри квадратия мегиранд. нархаш 260 сомон. инаш 230 сомон. ияш ҳам истеҳсоли маҳсулотҳои Россия. нархаш 275 сомон. 10 метр аст, 10 квадрат. инаш 10 метр аст, 10 квадрат. инаш ҳам нархаш 230 сомон. ҳамаш квадраташон як, бале. инаш 220 сомон. истеҳсоли Ӯзбекистон. 220 сомон инаш ҳам нархаш. ё однотонниҳои истеҳсоли мардуми Чин. нархашон 220 сомон. инаш ракс болош ини истеҳсоли Россия 220 сомон. фирма Elysium. инош истеҳсоли Украина. нархаш 140 сомон. инош истеҳсоли Ӯзбекистон 130 сомон. инаш полумоиш мақсад. ва ёш ҳамаш моиши мудам. инош ҳамаш полумоиши. ҳамаш ниёз полумоиши. 130 сомон нархаш. 10 метр 10 квадрат. инаш ҳамаш ёш як нарх. то охираша, бале. баъд инош аст 053 истеҳсоли Украина однотонниёш. ҳамаш бале 15 метран 7 квадрата мегиранд. айёш 10 метр гулдорош 5 квадрата мегиранд. нархаш ваяш 90 сомон, инаш 70 сомон. анек ино истеҳсоли Россия кухни. барои кухни. ё нархашон 70 сомон. 10 метран 5 квадрата мегиранд. квадратш 70 сомон мешава. мақсад 5 квадрат. 5 квадраташ 70 сомон. мана паталошниё российский аст. истеҳсоли Россия, истеҳсоли Ӯзбекистон. 25 метра 25 метри квадратия мегирад. 190 сомон. бале. ё жидки абой. 130 сомон. ина ё жидки абой. як 4 килош мақсад 4-12 метри квадратия мегирад як линчеш.
нархаш 130 сомон. гуфтем Ё мақсад ҷитки абои мақсад истеҳсоли Ӯзбекистон. ҳамаш я нархем Ҳамаш я нарх. Мақсад рангаш ҳар хел. Мақсад чи ё краска мақсад. Краска барои ягон оҳан мақсад ине килои абой 500 грамма истеҳсоли Россия. нархои ё чӣ қадар Як донаш 60 сомон аст. Ана вайшам килои абой як донаш 500 грамм нархаш 60 сомон. ё чанд як Колер нархаш 5 сомон як донаш. Вай килои абой аст майдеш як донаш 25 сомон 150 грамм. Баъд не килои мастер ҳаст. Ям нархаш 90 сомон. Винилви бо универсалишам ҳаст мақсад сабзаш. чӣ буд Ин барои кафелист. Затирка барои кафел мегӯям барои стикои кафел. Як донаш 35 сомон 2 кило. И пена барои дар як донаш 50 сомон. Инаш 45 сомон. Ма инаш хитои 35 сомон. Инаш жидки гвоз як донаш 25 сомон истеҳсоли Туркия. Инаш 25 сомон. Инаш 30 сомон. раҳмати калом ака манзилатон номеротон Манзилам бозори Само рӯбарӯи заправкаи Нуроил 904 45 37 73. раҳмати калом ака Хоб магазини Elysium. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат.